бизнес кардан проблема набудай. Проблема одам шиданай. Проблема кибра коронае ки шумо мегардонед ку қатитон. Наму коронара фуровардан дар ягон шкаф мондан ва як бор дахтон қоил шидан ки бес ки ман действительно ҳеҷ намефаҳмам. То есть ман чӣ гуфтанӣ будам? Ман гуфтанӣ будам ки ҳамаи то есть имконияти ивазшавӣ дар дрини шумоае. Аз шумо дар берун мековем. Ман боварӣ дорам инҷа одамое ҳастанд ки пеш фикр мекарданд ки уже ҳамаи чиро медонанд. Но шумо алифбои маркетинга намефаҳмед. Авози мо дар бораи продажа гап мезанем. Продажа, фурӯш, алифбои хит чатур. Ҳама гунаҳгора, коргар, раиси бозор, партнёр, конкуренти маби нархора фуроварда. Так, мо саволи асосӣ чи аст? Саволи асосии хеле ки на ин ки мо чӣ хеле бизнес кунем ё ки чӣ хеле мо муваффақ шавем. А якум мо бояд чӣ хеле савол битем хидмонда. Якум савол чӣ хеле одам мо бояд шавем ки мо метонем муваффақ шавем ё ки чӣ хеле одам мо метонем шавем ки мо метонем бизнес кунем. Иёзи ма 10 категорияи одам нишон метиҳам. 10 категорияи хислатое ки дар дрини мо ҳастанд. И категория А1 то 7. И категорияи проигрышни зиндагие. Агар шумо худтона дар ҳамин категория А1 то 7 бишносен, шумо оли бояд сахти баъд дар болои худтон кор кунед. Сахти баъд. И одамое ки инами асартии коктейля дар худшон доранд. То есть А0, А1 то 7 нишон метиҳам. Ози 10 психотип нишон метиҳам. А1 то 7 одамое ки дар зиндагӣ чӣ доранд? Асартӣ доранд. Тамбалӣ плюс апатия, апатия плюс стресс, стресс плюс депрессия, депрессия плюс тамбалӣ, ин ҳами чизо. Якум категория ва якум хислат ва одамое ҳастанд ки ами 7 хислате ки ман ози мегӯм ҳамаша дорам. Ами 7 психотипе ки аст ҳамаша дорам. Лекин барои результати зур кардан, барои муваффақ шидан, шумо бояд дар рақами 10 бошен. Рақами 10 да бошен. То есть ман имрӯз шахсиятеро нишон метавам ки чӣ хеле шахсияте бояд боше ки дар зиндагӣ дарои имкониятота кушода шавад ва туда вай овардан шавад. Ман худам ай рақами 1 хестагӣ будам. Ай рақами 1. Вақте ки ман ҳамин дарса гузаштагӣ будам, ман рамранги шумо фикр мекардам ки пул нест, команда нест, одам нест, имконият нест, идея нест, уже ҳамаи чи аст. То есть уҳдадорӣ дар куҷо буд? Дар ҳама, лекин дар ман чи? Не, ман тоза. Ман бегуноҳ, ман тоза. Айби тамбалиай, айби хештавороай, айби бесумиай, айби имкониятай, айби фалон-фалонай. Ва фаҳмидам ки оказывается ягон чизи дигара иваз кардан дар кор нест. Мо бояд фақат худмона иваз кунем. Мо бояд шахсияти худмона иваз кунем ва зиндагӣ алиш мешавад. Ки дарси шахсияту падару модари мо дар иштирок кардагӣ. Мавлон гуфте, ту будӣ премиумда. Вақте ки дарси шахсията гузаштем, ту уҷа вазифа доштем, шумо. Шумо вазифа доштем ки бироен 2 соат пиёда бигардем. Амуҷо будӣ? Не, дуюмгишта будам. Баъд шуморам доштем, ба фикри вазифа. Ҳамин чиза ма ҳафтада 2 бор 3 бор уже режим кардагим. Баъзе вақт худам, баъзе вақт қатъи оилам ҳамин телефонҳоро мепартоем. Просто 2-3 соат пиёда мегардем. Мақсад результат ҳамее ки хел худат қатъи худат ба ҳазур гап мезанӣ, хостаҳои худта дар худат мегӯӣ, хеле худта хушрӯтар мешиносӣ. ҳамин чиза вақте ҷорӣ кардам, мегӯм ки уже як 30-40% ман худма пайдо кардам. Ман ҳамаи рости ҳамин трансформатсия 5 барои ҳамаи дарси шахсият чтоб ки бо як бор дига ҳамин дарса гузаштан, ман нафаҳмидам ки бизнес кардан проблема набуда. ҳамаи бисёр зури бад. Бизнес кардан проблема набуда. Проблема одам шиданай. Проблема кибра коронае ки шумо мегардонед ку қатитон. Наму коронара фуровардан дар ягон шкаф мондан ва як бор дахтон қоил шидан ки бес ки ман действительно ҳеҷ намефаҳмам.
бес ки ман действительно ҳичира намефаҳмам. биё ман худам да қоил шавам ки ман оказывается ҳичира дар дунё намефаҳмам. ана ин ки дар киса ясм нест, ман ҳамаро худам мефаҳмам. охи ман ҳама гареним, охи там пула биёрмада ман худам мегум та чикор кадан дар кора. ин ами ҳолат қатӣ чӣ хеле мешавӣ? Ҳичи мешавӣ? ҳичи. барое ки ту я ҳаёт фикр мекунӣ ки ту ай ҳама умнӣ, ту ҳама чиро медонӣ, ҳама бояд тура биёран сум бутан, ту бояд ҳамаро ёд битиву, агар сум боша ҳамаш басай. Но дина ман ай миллион калимае ки мо истифода мебарем, 5 калимаро пурсидам, ҳеч ка намедона чи ай. 5 калимае ки алифбои тиҷорат ҳозӣ замонавида. Алифбош. Ман боварӣ дорам инҷа одамое ҳастанд ки пеш фикр мекарданд ки уҷа ҳамаи чиро медонанд. Но шумо алифбои маркетинга намефаҳмед. Аввал мо дар бораи продажа гап мезанем. Продажа, фурӯш алифбои худша дора. Барои ҳамин муҳимтарин чиз шумо просто як бор ай ҳамиҷа буброен, баъди ҳамин рӯз буброен, 1 соат пиёда бигарден ва бигӯен ки действительно ман ҳеҷ намефаҳмам. Як бор дар худтон қоил шавен ки ман действительно ҳеҷ намефаҳмам. Агар муомила қатӣ зантон безеб боша, нагӯен ки ин паат намефаҳма гапи мара. Бигӯен ки действительно ман дар бораи муомилаи бо зан ҳеҷ намефаҳмам. Агар фарзандтон гапи шуморо нагира, нагӯен ки бетарбияй. шумо бигӯен ки действительно ман дар соҳаи тарбияи фарзанд ҳеҷро намефаҳмам. Агар коргарои шумо беақл бошанд ки ваёра зада кор фармонед, нагӯен ки коргарои мо беақланд. бигӯен действительно ман дар бораи коргари соз гирифтан ҳеҷро намефаҳмам оказывается. агар коргарои шумо план накунанд, ҳеҷ вазифаҳошона иҷро накунанд, нагӯен ки ино тупоянд. бигӯен ки ман действительно намефаҳмам чӣ хел идора кунам ки коргарои ман бе ман кора пеш баранд. як бор дар худтон қоил шавем. ами гуфтанем ки ака ами ҳичи не просто як бор биён худшо ами дарси шахсият, дарси падар модар агзара ба мефаҳмам худшо. ҳай оли падар модар беҳад темаи калонай. мо калон мешавем, баъд бо фикр мекунем ки ва ё моро тарбияи нодуруст додан ё ки хай биё падар модар гап назанем, оз темаи калонай. Тамом, раҳмат. То есть ман чӣ гуфтанӣ будам? Ман гуфтанӣ будам ки ҳамаи имконияти ивазшавӣ дар дурини шумоай. аз шумо дар берун мековен. мақсада фаҳмидем? шумо фикр мекунед ки ҳама гунаҳгорай, шумо бачаи ё ки духтари тиллоиен, шумо бечораен, мо бечора. ҳама гунаҳгорай, коргар, раиси бозор, партнёр, конкурент аби нархоро фуровардай. конкурент аби нархоро фуровардай, моро шикастан. ҳама гунаҳгорай, лекин ягона одаме ки барои шумо барои бисёри одамо гунаҳгор нест кияй? худаш тиллоиай. ҳайкали тиллоиай ки ҳама беақлай, ҳама мошенникай, ҳама намешиданиай, худаш тиллои. ин хеле позитсия қатӣ шумо ҳеҷ вақт ба мақсадтон расида наметонед. ба фикри шумо агар ки одаме ки асартиам хеле ғуруру кибра дора, Илон Маск биёя ура дарс бита, ӯ результат мегира ё ки не? ба фикри шумо Илон Маск биёя дарсаш бита, ӯ чӣ мека? паат чӣ гуфтаста? ман худам ҳамаро мефаҳмам мека. пул боша ҳамаш басай. мара сумма битаи охи ман худам тура ёд метавонам. барои ҳамин шумо бовар мекунед то ҳозира яке аз чизое ки ман мубориза бурдастам дар ҳаёти ман, дар ҳаёти худам уже чанд кашид и бо рӯз ба рӯз и кибрай. То есть кибр ки ман ҳаракат мекунам, хеле муомилае кунам ки одам, то есть ман фаҳмидастам ки ира ай худ бировардан ганда қина. Некем ҳаракат кардан дар кора. То есть гуфтан дар кора ки ман действительно ҳамиҷа намефаҳмам. ман дар ҳамин соҳа ҳеҷ намефаҳмам.